Салом алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хоб, нафароне ки дар канали мо обуна нашуданд, ҳатман обуна шавед. Нашуд реклама дар болои номер будаҳо занг занед, WhatsApp ҳам ҳаст. ҳатман кӯмак мерасонем барои фурӯхтани хона. Хоб дӯстони азиз, хонаи навбати мо ана ҳамин хона аст. То охирша тамошо кунед. Ду ошёна. алейкум бародарҷоно, ширкати софсавдо тахфиф худро эълон мекунад. Барои ришу мӯи сар баровардан миноксидил 5%, 10%, 15% ва 16%. ва инчунин бародарое ки мехоҳед какта эффекти хуб дошта бошад, мезаролеро тавсия метем. дар муддати 1.5-2 моҳ пурра ришу мӯи сарро барқарор мекунад. ва инчунин витаминҳо барои пешгирии аз рехтани мӯи сар, решаи мӯи сарро мустаҳкам мекунад. Витаминҳои биотин ва зинк аст. ва инчунин заноне ки барои аз рехтани мӯи сар тангисӣ мекашед, барои мӯи сарро дароз кардан ва пешгирии аз рехтани мӯи сар шампунҳо ҳастад. ва инчунин маслое ки свети мӯи сарро барқарор мекунад. метавонед заказ кунед. марҳамат. Хона қарор дорад дар ноҳияи Сино, Гулбоғ 1, конечная остановкаи 47. Ана дӯстон, конечная остановкаи 47, физкултурни поёнда физкултурни медароем ба даруни ҳавли хона ҳамаро маълумоти пурашро медиҳем дӯстон. пеши хона кушоде шуд. хоб, мо ба дарбичаш дуромадем. дарвозаи калонам ҳаст. якум пишти биноро нишон медиҳем. дистансия ҳаст. площадкаи калонай ай физкултурни боло гуфтем. конечная остановка 47. боду ҳавои тоза дӯстон. ана ҳамин ду ошёна хона. 9 сотиқ замин плюс 1 гектар замин. ана дӯстон, қариб 500 дарахтои мевадиҳанда дорад. онамон биное ки дестем то анамон бино, она забор аз инҷо то анамонҷо ҳамаами 1 гектар боғ дорад дӯстон. анам кирпич мебинем, ай анамҷа забори хона сар меша. неҷа як временка хеле чи сохтагиан. баъд нишонаш метиҳем дӯстон. аввалан ба даруни бино медароем. 7 дар хона, об скваш, ҳам оби дарё дорад дӯстон. септик, 3 санузел дар даруни ан ҳамин бино. хонао ба кирпичи сурх бардошта шудааст. ба асбобҳо ҳама чизи чораш месад дӯстон дар нарх. якум ошёна. ниё кунем дӯстон. аз дар даромадем, як варианти калон мешавад. калидор бигем, боз як калидори дигар. баъд анҷа комнатаҳо тақсим мешавад. дар якум ошона 3 дар хона. трезош аз пушт. полиш паркет доскаи итальянский. сеюм хона зал. хоб, нигоҳ кунед дӯстон. ана ҳамин калидоре ки мебинем падес, лесниса боло мешавад. ана ҳамин ҷо монолит аст. болои якум дуюм байни хонаҳо монолит нест. болои дуюм ошона, яъне криша полни монолитай ҳамаи хонаҳош. дуюм ошона ана ҳамин ҷо полни монолит аст. ростакӣ. Ростакина хеле временка кухня кадагиан.
ранги якумошона отдельный кадаге. Хоб як холодильник калон. Як комната. Телевизор, чорта телевизор гуфтем. Кондиционер ҳам ҳаст. Ва дарунашда якта санузел. ҳоҷатхона танҳо дар ҳавлӣ аст дӯстон. این خانه‌شان این کمناتشان سانوزل دارد. Чорум комната. Се комната поён, се комната боло. Ду тиреза аст барои ҳавлӣ. хона калон калонан. хона гуфтем ба кирпичи сурх бардоштагиам. як ҳавзи калон 50 тонн об барои ана ҳамин боғ аст дӯстон. оби ин бино гуфтем ки оби скважам дора, обои дарё ҳам ҳаст. обши ҳамин квадрат дӯстон, ҳамин бино 13 ана мехелаш, 10 тарафи дарун, 13 ба 10, 260 квадрат фақат живой площадь дӯстон. ин дарвоза гуфтем. инҷо ҷои ошхона, дидонхона, инҷо ҷои ҳоҷатхона, инҷо ҷои мурғ ягом чӣ мондан дӯстон. инҷо ҷои кафтархона, дарахтҳои мевадиҳандорам дар ҳавлӣ ҳаст. ана ҳамин битоне ки мебинем дӯстон, ин битон барои дуэтажа бардоштагия, нигоҳ кунем баландиша, барои дуэтажа бардоштагия 6 дар хона, 3 та душ дар якум ошуна, 3 та душ дар дуюм ошуна. калона свет проблема нест, дар ин территория светои шаҳрӣ аст дӯстон. боғ гуфтем ки аз намузабор сар мешавад то анамизабор сини було. на шлангои обуш рафтагӣ. даруни ин бино да об проблема нест. хоб як бор дига ин барро нишон медиҳем дӯстон. бари хонаам ин қадар ҷо дорад. нафароне ки мақсад хонаро мехаранд,
метавонед ки аз ана ҳаминҷо дӯстон ду тақсим кунен вайша отдельно мақсад давом тиен стройкаша мақсад созиш кунен. иш отдельно ду оила метавонад зиндагӣ кунад дӯстон. вайша отдельно мисол ду тақсим мекунен. айҷа дар боз аз унҷо дар мемонед. як бор дигар такрор мекунем. хона қарор дорад дар ноҳияи Сино, Гулбоғ 1, конечни остановкаи 47. физкултурни дӯстон, боксое ки навҳуй кардагиан физкултурни. бино 13 ба 10, 260 квадрат, фақат живой площадь. замин 9 сотиқ, 1 гектар дигар гуфтем. боғ 500, зиёд даже 500 дарахтои мевадиҳанда аз ангур сар то любой дарахт ҳаст дӯстон. 1 гектар боғ, дарахтои мевадиҳанда. 7 дар хона дар даруни ана ҳамин бино, 3 то дар якум ошона, 4 то дар дуюм ошона. об скваж, ҳам оби дарё, свет шаҳрӣ, септик, 3 то санузел дар даруни ана ҳамин бино, 4 то телевизор, 1 то кондиционер, холодильник. нашуд чизи чораи асбобҳош баъзеша мегирам, баъзеша меистад. договорной аст. хоб нархи ин хона дӯстон ба доллар 138 000 доллари амрикоӣ хариду фурӯш ба асъори миллӣ бароҳ монда мешавад. муомила дорад ба курси миллии тоҷикӣ 1 миллиону 488 ҳазор сомону 882 сомонӣ. ба курси рубл дӯстон 8 миллиону 435 ҳазор 592 рубл ба курси рубл дӯстон. хоб номеро барои тамос 907 97 94 56. ватсап ҳаст. ана ҳамин номерои соҳибмулк аст. занг мезанен. кадоме ки нафаҳмед маълумоти пурра дӯстон соҳиби хона медиҳад. хоб дӯстон, раҳмати калон барои диққат. нафароне ки обуна нашиданд, ҳатман обуна шавен. барои шумо хонаи беҳтарини шаҳри душанберо ба навор гирифта мепартоем барои фурӯш.